кардана ёд нагиред, зиндагӣ пеш намерад. Ина хотир набароред. Се чӣ гум навъе муносибати пул қати вай аст. Муносибат дорем мо пул қати. Се навъе муносибат дорем. Якум пула кор кардан. Ҳаме одам пула кор кардан метод. Ҳаме одам пула кор кардан метод. Як кас зиёдтар, як кас камтар. Дар замин талаби мактабам пула кор кардан метод бачо. Талаби мактабам мерад мошина мешуд пул кор мекунад. ҳамтун нигоҳ кунед, мусор мардорад пул кор мекунад. Падеза мешуд, занаке камин первун сола кампиракам пул кор кардан метод. Фақат камтар, як кас камтар, як кас зиёдтар. Анакун ин як роҳи муносибати пуле. Пула кор кардан, то зарабат ва деньги, пула кор кардан. Не ки агар ки ин роҳа шумо интихоб кунед, ин роҳ шумо ягон вақт муваффақ намешед. Пула кор мекунам гуфта аз паси пул рафтан гиредага фақат саломатитонро бой метиҳед, умратон мегузарад, вақт мегузарад. Даромади шумо зиёд намешад. Ами камакак даромадтон мешад, ки зиёд намешад. А он дараҷае ки шумо мехоҳед намешад. Ин як муддати аввал ба шумо ба ёрдам мекунад, баъд не. Баъд ин шумо ба зарар мекунад. Чиба ки монда мешавед, хронически усталост пайдо мешавад. То есть ин аста-аста ҳамон хронически монда шавед, зиёд шуда рафта мегирад, саломатӣ аз даст метиҳи. Бисёр одамои мо дидем ки кор карду, баъд аста-аста ҳамон кор вай ба зарараш расид. Барои ҳамин қадар ҳаме чӣ меъёраш қати буда накор. Дуюм навъи муносибати мана шумо пул қати пула сохранид кардан, то есть пула пасандоз кардан. Худатон медонед ки пула пасандоз кардан мушкилтар аст нисбати пула кор кардан. Пула кор кардан осонтар, пасандоз кардан қиинтар. Фаҳмидед? Кор кардан осонтар, а вот пасандоз кардан мушкилтар. Ҳар кас пасандоз кардан наметавонад пула. Фаҳмидед? Пасандоз кардан 2 баробар 3 баробар мушкилтар аст, чем пула кор карданаш. Мумкин ки шумо чандин боро ҳамин худатон ба ваъда кардагӣ бошед. Ман ҳамин пула расход намекунам, ман ҳамин пула пасандоз мекунам. Ахир оқибат чӣ шуд? Ҳава кардед ё накардед? Ахир оқибат тонистед? Ман ҳамин пула расход намекунам. Мисол 1 маҳ ё 2 маҳ ё 3 маҳ ман нигаҳ дошта меистам. Ахир ҳамин пул дастон ба ҳозир ба ҳаст ё не? Ман бовари комил дорам ки бисёротон вай пула нигаҳ дошта натонистед. Вай пул нешуд бурафт. Накун. Сеюм этапи муносибати мана шумо, сеюм этапи муносибати мана шумо пулқати пула управлят кардан, идора кардан. А ҳама кори қиинтарин дар дунё ин пула управлят кардан. Чиба ки пула управлят кардан доимо вай шумо ба як чӣ гум як эҳсосот аст, як шумо то хоҳиш мекунед ки ин кора кунам, то хоҳиш мекунед ки вай кора кунам. Чандин одамо мебиёд пештон. Ҳаме вай одамо предложение метиҳад шумо ба. Ҳаме одамо ки вай мехоҳад ки шумо пултуна вложит кунед проблемаҳои вай ба хештон мебиёд, ҳамсоятон мебиёд, додару хоҳартон мебиёд. Медонед ҳазору якта проблема шумо пайдо мекунед. Як кас донад ки шумо пул доред, ҳаме проблемаҳош кардани шумо ба бор кардана сар мекунад. Ана як қисми дига одамо мебиёд мехоҳад ки пули шумо қати проблемаҳои бизнесаша ҳал кунад. А шумо барои вай пул пасандоз кардагитон неку, барои худатон пасандоз кардагӣ, шумо нақшаҳои худатон аст. ва ё мебиёд бо баъзеш ба гап пул нати хафа мешавад. Хафа мешаваду мегӯяд ки ман хай гумон мекардам ки шумо акун метиҳед гуфта ман омада будам ё ин хел он хел гуфта. Шумо ягон кас ба вай нестед ку шумо нақшаҳои худатон будана шуда кор. Одаме ки диққат кардастед пул қати кадом одам муваффақ мешавад? Ба ҳамон одам муваффақ мешавад ки аз рӯи нақшаи худаш кор кунад. Одаме ки аз рӯи фикри дигаро кор мекунад, аз рӯи фикри халқ кор мекунад, омма кор мекунад ва ягон вақт пеш намерад. Чиба ки массави народ то есть халқи бисёре ва ё кор надорад нақшаи шумо ба, ё кор надорад ояндаи ҳаёти шумо ба, ё ки бизнеси шумо ба, ва ё ҳар як гапи худаш гуфта мегирад. Бовар кунед дар даруни мардум як гапои лаққи бисёре ки як гапои бенуре, гапои нодаркоре, гапои ношоиста ҳамеқа бисёре ҳаст ки бовар кунед на як гапои ҳамеқа бисёре ҳаст ки шумо ва гӯш кунедаги шумо запутаться мекунед. Шумо наметонед ки ҳама ба маъқул шед. Пайғамбаро ҳама ба маъқул набуданд, шумо ки ҳастед? Пайғамбарои одамо игнорировать карда вай мекарданд. Пайғамбарои таъна мекарданд. Пайғамбарои мегуфтанд ки дурӯғгӯ мегуфтанд. Шумо ки ҳастед? Барои ҳама қадар ҳазоре кунед ки дили мардума ёфтан намешавад. Ҳама ба маъқул шудан намешавад. Як қисми одамо ҳаст ки доимо шумо ва ё ба маъқул нестед. Фаҳмиданед? Як қисми одамо ҳамин хел аст ки шумо ҳамин дунё ҳамин хел будааст. Статистика чӣ хел аст? Статистика ҳамине ки 10% ё нигоҳ кунед я то 10-15% ҳамин
мардум ҳама вақт против миллати худашай, муқобили давлати худашай, муқобили халқи худашай. ин дунё ҳамин аз таърих пайдо шуданаш ҳамин хел будай. фаҳмидаистед? аз таърих пайдо шудан ҳамин хел омадагӣ 10-15% мардум противи фарзанди худашай, против додари худашай, муқобили додари хештабори худашай. фаҳмидаистед? ин статистика, ина ҳеҷ ки дигоҳ кардан наметавад. дар як корхона кор мекунед, ҳамон корхона ҳамон одамо ҳамон корхона ойлик мегирад, фарзандаш меминад, мехӯрад, бо муқобили ҳамон корхона гап мезанад, бо муқобили ҳамон корхона кор мебарад, дуздӣ мекунад ки ҳамон корхона банкрот мешавад конса консов. фаҳмидаистед? муқобили ҳамон корхона хитригӣ мекунад, ҳаромхӯрӣ мекунад. ҳамино ҳамон ҳаракатое ки ҳамон одамо мекунанд, ин муқобили мақсади ҳамон корхонаа. даруни ҳамин тамоми фарзандотон ба дар 5-6 фарзанд доред, ҳамон ба ҳам якта немташ мебарад ки проблема мешавад, ҳама ба дигаро кор карда ҳава кашола карда мебарад. ин статистика ҳамин хел будааст. фаҳмидаистед? барои ҳамон ҳама ба маъқул шудан ақлӣ не, барои ҳамон шумо фикри дигаро қати кор накунед. хостед ки сарватманд шавед, фикри ягон кас қати кор накунед, фикри массави халқ қати гӯш накунед. гапи ягонташа гапи воя гӯш кунед, ага пеш намеред. шумо нақшаи ҳаётии худатона достонатон дар кор, асобена вақте ки гап дар бораи пулу, гап дар бораи сарватмандӣ мерад, ҳамон вақт ба шумо бурд мекунед. анакун маслиҳата ки пурсидантон дар кор, маслиҳата ҳама одаме пурсед ки ҳамин кор ба мутахассисай, ҳамин кор ба профессионалай. мана мисол гӯем, як бор ман 4 бор маслиҳат пурсидаги акои роднои худам, 4 бор маслиҳат пурсидаги акои роднои худам, ҳамин 4 борам бой додаги. пештартар будин ин то солои 95 то 2000 то 2001 2003 2004 ҳамин чанд боре ки маслиҳат пурсидагам бой додагам, 4 бор дига ман маслиҳат намепурсам. як рӯз якта хешбача мана гуфтанд ки шумо маслиҳат намекунед, ва ман калон суол диям, шумо аммо маслиҳат намепурсед. ман гуфтам гӯш кунед, шумо гаишник ҳастед, ман дар бораи документи мошина шумо маслиҳат мепурсам, ман дар бораи мана ҳамин корее ки шумо мутахассисед ҳамон ба маслиҳат мепурсам. аз вай корее ки шумо ҳамон ба маслиҳат мутахассис нестед, ман шумо маслиҳат бояд пурсидан мазмун надорад. ман бояд аз шумо ин чиза напурсам, чунки ман агар шумо пурсам, шумо ба маслиҳати дуруст се равно наметиҳед. шумо мана наоборот калли ман ба шубҳа ҷо мекунед, фикри хом ҷо мекунед. баъд 2-3 мисол овардам, баъд вай одам ором шуд, баъд вай одам қоил шуд ки ҳа дар ҳақиқ ҳамин хел будааст. нигоҳ кунед, вақте ки шумо ҳамин фарзандатон касал шавад, пеши ки вай фарзанда мебаред? пеши духтур мебаред ё ки пеши любой одам? ҳиҷмал шумо пеши шофёр намебаред ку, пеши духтур мебаред. намегӯед ки хайт ман ту ба боварӣ мекунам, ту ҳамин шофёри ку, ту одами калонсоли, ту ман 2 сол калони ё 5 сол калони, биё ҳамин фарзанди мана оператсия кун, ту сантехник ку, ту ҳамин труба пробоба ҳар рӯз труба резит карда гашти ку, биё ҳамин фарзанди мана оператсия кун, ту мефаҳмӣ. ин хел намекунед ку шумо фарзандатона пеши духтур мебаред. ҳаминам ҳамин хелай. ҳамон одаме қати маслиҳат пурсед ки ҳамин кор ба реально мефаҳмад. фаҳмидан?